Ассалому алайкум, бародаро, хоҳаро, додарҳо, ҳамаи ӯ бародарое, ки яъне дар муҳоҷират ҳастанд, берун аз Тоҷикистон ҳастанд, ва ҳамаи он бародарҳо, апҳо, хоҳарое, ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд. Аз бемории духтарҷони ман Марьямҷон дарак доштам он шахсоне, ки кӯмак мекарданд. Аз ҳамин хотир ман бори дигар аз ҳамаи шумо миннатдории худро баён мекунам ва бори дигар гуфтаниям, ки ҳамон хайрое, ки нисбати духтарҷони ман Марьямҷон кардед, бубахшед. Мақсад Дӯстони азиз, мақсади видео кардани мо дар он буд, ки ҳар рӯз ака Абдулло 50-30 нафар ёки 40 нафар занг мезаданд, бо аҳволпурсӣ мекарданд аз духтарчааш Марьямҷон. Мутаассифона, ҳамин моҳ, 12 август, Марьямҷон аз олам даргузашт.